ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Интихобот падидаи ҷомеаи демократӣ ва нишони эҳтиром ба иродаи мардум аст ва иштироки фаъоли мардум дар маъракаҳои интихоботӣ гувоҳи он аст ки мардум ин мавқеи худро, нақши худро барои ояндаи давлату миллат дарк мекунанд ва фаъолона дар маъракаҳои интихоботӣ иштирок менамоянд. Ба ин манзур ҳоло мо суҳбате дорем бо котиби комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯз Самадзода ва коршиноси комиссия Қодиров Ҷурабек вобаста ба марҳилаҳои асосии интихоботи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ. Хуш омадед. Мегуфтед ки интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон кадом марҳилаҳоро дар бар мегирад? интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз лаҳзаи таъини интихобот то ба охир ҳамчун марҳилаҳои асосӣ даврабандӣ мегарданд ва марҳилаҳои агар дар умум асосиеро ки мо қайд кардан хоҳем, ин аз рӯзи таъин ташкили ҳавзаҳои интихобот, ташкили комиссияҳои ҳавзавии интихоботӣ, пешбарии номзадҳо ба номзадӣ ба вакилӣ ки дар ҳавзаҳои ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ ва 41 ҳавзаи якмандатии интихоботӣ аз ҷониби ҳизбҳои сиёсӣ ва аз ҷониби сохторҳои онҳо дар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсон ба роҳи пешбинӣ гардидааст, ҳамчун омили асосӣ ба қайд гирифта мешавад ва дар минбаъда даврабандӣ ва марҳилаи дигар гӯем агар ин ба рӯйхатгирии аҳолӣ аст, ҳамчун рӯйхати муайяни интихобкунандагонро муқаррар намудан ва сипас ба қайдгирии ин номзадҳо аст, ташвиқоти пеш аз интихоботии онҳо аст ва рӯзи охироне ки ҷамъбасти ҳамаи марҳилаҳоро дар бар мегирад, ин рӯзи овоздиҳӣ ва ҷамъбасти натиҷаи овоздиҳӣ мебошад. Ташаккури зиёд. Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон марҳилаҳои интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро чӣ гуна ба танзим даровардааст? мувофиқ қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як марҳилаи интихоботии вакилони Маҷлиси намояндагон муҳлатҳои мушаххасро муқаррар намудааст ва дар доираи ин муҳлатҳо бояд ки интихоботи вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ва гузаронида шавад. Баъд аз таъини интихобот ки 75 рӯз пеш муқаррар гардидааст, мо чӣ хеле ки хабар дорем, рӯзи 4 декабри соли 2024 бо фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат, интихоботи даъвати нави вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба 2 марти соли 2025 таъин гардидааст ва аз ҳамин рӯз оғоз карда марҳилаҳои интихоботӣ ва муҳлатҳои муқаррар намудаи қонуни мазкур мавриди амал қарор мегиранд. Вобаста ба ҳамин дар доираи муҳлатҳои муқарраршуда, масалан ташкили комиссияҳои ҳавзавии интихобот ки камаш 2 моҳ пеш аз интихобот сурат гирад, таъсиси ҳавзаҳои интихоботӣ ки баъд аз 5 рӯзи таъини интихобот бояд аллакай ташкил карда шаванд, пешбарии номзадҳо ба вакилии Маҷлиси намояндагон аз ҷониби ҳизбҳои сиёсӣ мувофиқи рӯйхати ҳизбҳои сиёсӣ ки баъд аз таъини интихобот як рӯз пас оғоз мегардад ва 45 рӯз пеш аз интихобот анҷом меёбад. Дар ҳавзаҳои якмандатии интихоботӣ бошад, пас аз таъсиси комиссияҳои ҳавзавии интихобот пешбарии номзадҳо ба комиссияҳои ҳавзавии якмандатии интихобот оғоз мегардад ва ба ҳамин монанд дигар марҳилаҳои интихоботие ки мо дар қонунгузорӣ пешбинӣ кардаем, ҳар кадом бо муҳлати мушаххаси худ пешбинӣ гардиданд ва мақоми хоси худро доро мебошанд. Ташаккури зиёд. Тавре ки медонем, дар баробари интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ низ баргузор мегардад. Дар бораи танзими ҳуқуқии ташкил ва гузаронидаи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ маълумот медодед. тартиби ташкил ва баргузор кардани интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ аз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегирад ва мо шумо хуб медонем ки боби 6 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба мақомоти маҳаллӣ ҳокимияти давлатӣ бахшида шудааст, маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳр ва ноҳияро ҳамчун мақомоти намояндагӣ муайян кардааст ва ин меъёри конститутсионӣ ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон имконият медиҳад ки намояндагони худро низ
ба маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ интихоб намоянд. яъне вакилони маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ низ дар асоси принсипҳои интихоботии умумӣ баробар, мустақим ва бо овоздиҳии пинҳонӣ аз ҷониби шаҳрвандон интихоб карда мешаванд. ҳамзамон дар заминаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ба танзим даровардани тартиби ташкил ва баргузор кардани интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ, қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ қабул карда шудааст ки қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқӣ, тартиби ташкил ва баргузор кардани интихоботро ба маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ ба танзим медарорад ва бояд қайд намуд ки дар қонуни мазкур тамоми меъёрҳои ҳуқуқӣ вобаста ба тартиби ташкил, баргузор кардани интихобот ва дигар масоил ки ба баргузор кардани интихобот алоқаманд ҳастанд ба танзим дароварда шудаанд ва ҳамзамон аллакай бо фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 декабри соли 2024 санаи баргузор кардани интихоботи вакилони маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ ҳам рӯзи 2 марти соли 2025 таъин карда шудааст. Ташаккури зиёд. Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ кадом марҳилаҳои интихоботиро муқаррар мекунад? қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ аз 5 давраи асосии ташкил ва баргузор кардани интихобот иборат аст. инҷо яъне якум таъин кардани интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ, ҳамзамон таъсис додани комиссияҳои интихоботӣ, яъне комиссияи интихоботӣ дар бораи ташкил ва баргузор кардани интихоботи вакилон ба маҷлиси вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон вилоятҳо, комиссияи интихоботӣ оид ба ташкил ва баргузор кардани интихоботи вакилон ба маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе, комиссияи интихоботӣ оид ба ташкил ва баргузор кардани интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқи шаҳрҳо ва ноҳияҳо. дар баробари ин комиссияҳои ҳавзавии интихобот ва ҳамзамон комиссияҳои участкавии интихобот таъсис дода мешаванд ки марҳилаи асосии қонуни мазкурро дар бар мегиранд. баъд аз таъсис додани комиссияҳо ва участкаҳои интихоботӣ марҳилаи дигар пешбарӣ ва ба қайдгирии номзадҳо ба вакили маҷлиси маҳаллӣ вакилони халқ оғоз мегардад ва ҳамзамон баъд аз пешбарӣ ва ба қайдгирии номзадҳо давраи дигари вохӯрии вакилон бо интихобкунандагон баргузор мегардад ва ҳамзамон тайёр кардани рӯйхати интихобкунандагон аз ҷониби комиссияҳои участкавии интихобот ва шиносонидани аҳолӣ бо рӯйхати интихобкунандагон, инчунин таъин кардани рӯзи овоздиҳӣ ва ҷамъбаст кардани натиҷаи интихобот. Ташаккури зиёд барои суҳбат. Бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо котиби комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯз Самадзода ва коршиноси комиссия Қодиров Ҷурабек дар бораи марҳилаҳои асосии интихоботи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ. Суҳбати мо дар ин ҷо ба поён мерасад.